равандҳо ва таҳаввулоти асри 21 фазои комилан нави замони соҳиби истиқлолӣ таъмини нақшаҳои рушд ва дурнамои ҳадафнок баҳри пешбурди мақсадҳои олии халқу ватан аст ки дар паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҷлиси олӣ бо матраҳсозии самтҳои афзалиятнок мушаххас гардид. барои шунидани паёми солонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҷлиси олӣ аъзои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, маҷлиси миллӣ, вакилони маҷлиси намояндагон, корпусҳои дипломатия, роҳбарони сохторҳои давлатӣ ва намояндагони фаъоли ҷомеа дар кохи Сомон ҷамъ омаданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғоз бо таҳлили дигаргуниҳо ва дастовардҳои замони 30 соли соҳиби истиқлолӣ, аз ҷумла музаффариятҳои муҳими он, сулҳу ваҳдати сартосарӣ ва комёбиҳои беназири даврони давлатдориро бо такя бар рӯҳияи созандаву хастанопазири мардуми шарифи Тоҷикистон нисбат доданд ки имрӯз дар арсаи байналмилалӣ давлати соҳиби истиқлоли дунявӣ, ҳуқуқбунёд ва ташаббускор шинохта шудааст. дар ин ҷараён бо такя ба халқ ва мардуми шарафманди Тоҷикистон низому сохти устувори конститутсионӣ ва пояҳои давлатдорӣ таҳким ёфта, рамзҳо, ҳуқуқу озодиҳои инсон хусусат тамоми бахшҳои муҳими хоҷагии халқи мамлакат ба мақоми олӣ расид. дар ин раванд бо назардошти таъмини фаъолияти самаранок, ислоҳоти куллии соҳавӣ тарҳрезӣ гардида, дар соҳаҳои фаъолияти соҳибкорӣ ва сармоягузорӣ бо ҷорӣ гардидани имтиёзу мораторияҳо рушди устувор таъмин шуд, ки самараи он фаъол гардидани корхонаҳои сершумори хурду бузурги истеҳсолӣ ва ҷойҳои нави корӣ мебошанд. дар 20 соли охир рушди миёнасолонаи иқтисодиёт дар сатҳи 75% таъмин гардида маҷмӯи маҳсулоти дохилии мамлакат аз 1,8 миллиард сомонии соли 2000 то 95 миллиард сомонӣ дар соли 2021 ва даромади буҷети давлатӣ аз 252 миллион сомонӣ ба 28 миллиард сомонӣ расонида шуд, яъне маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ қариб 53 баробар ва буҷети давлатӣ 111 баробар зиёд гардида, ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба ҳар нафар аҳолӣ беш аз 30 баробар афзоиш ёфтааст. бо мақсади таъмини амнияти озуқаворӣ ва фаровонии сабати истеъмолӣ дар соҳаи кишоварзӣ бори аввал ислоҳоти куллӣ гузаронида шуда, замин ба истифодабарандаи асосӣ деҳқон вогузор гардид. дар натиҷа давоми солҳои 1992-1998 барои таъминот бо маводи озуқа 75 000 гектар замин чун заминҳои президентӣ дода шудааст. бо мақсади муҳайё намудани шароити арзандаи зиндагӣ дар ҷараёни 20 сол ба 1 миллион 400 000 оила барои бунёди манзилҳо 138 000 гектар замини назди ҳавлигӣ ҷудо шудааст. дар ҷодаи раҳои аз бунбасти коммуникатсионӣ низ дастовардҳо бо нишондиҳандаҳои фахрӣ баён гардида, таъкид шуд ки дар мамлакат 59 лоиҳаи сармоягузорӣ дар ҳаҷми 24 миллиард сомонӣ дар соҳаи роҳу нақлиёт роҳандозӣ гардида истодааст, ки дар натиҷаи он 2400 километр роҳи мошингард ва 219 километр роҳи оҳан бунёд шудаанд. дар соҳаи саноат 35 миллиард сомонӣ барои рушди ин бахш ҷалб гардидааст. дар 20 сол дар самти рушди илму маориф ва ҳифзи иҷтимоӣ низ 97 миллиард сомонӣ равона гардидааст. дар зарфи 30 соли соҳиби истиқлолӣ 3240 муассиса барои 1 миллион 400 000 хонанда ба истифода дода шудааст. ҳамзамон 172 муассисаи типпи нав барои хонандагони болаёқат ва 196 муассисаи томактабӣ бунёд гардидааст. ҷиҳати ҳалли мушкилоти иҷтимоии ҷумҳурӣ танҳо давоми 3 соли охир 25 000 иншоот ва биноҳои гуногуни иҷтимоиву иқтисодӣ бунёд шудаанд. дар ин замина президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба азму иродаи созандаи мардуми шарафманди тоҷик изҳори сипос намуданд. дар давоми соҳиби истиқлолӣ музди миёнаи меҳнат 87 баробар зиёд карда шудааст. вобаста ба рушди устувори иҷтимоӣ таъкид гардид ки агар муштариёни алоқа дар солҳои аввали истиқлолӣ 277 000 нафарро ташкил дода бошад, дар соли 2021 ин нишондиҳанда ба беш аз 8 миллион нафар расидааст. дар ин маврид аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон истифодаи мақсаднок ва бомаърифати алоқаи мобилӣ хусусан пешгирии таъсири манфии он ба кӯдакону наврасон тавсия дода шуд. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҷлиси олӣ зикр гардид ки соли 1991 дар ҷумҳурӣ 216 000 мошини шахсӣ буд. танҳо дар 20 соли охир 730 000 нақлиёт ба ҷумҳурӣ ворид шуда, зиёда аз 320 000 аҳолӣ намудҳои гуногуни нақлиёту техникаҳоро ба қайд гирифтаанд. дар ин раванд 2 миллион воситаи нақлиёт ва дигар намуди техника ба аҳолӣ рост меояд. дар ҷараёни ироаи паём барои соли 2022 зикр шуд ки пасандозҳои аҳолӣ дар соли 2000 93 миллион сомонӣ бошад, он дар соли 2021 ба 10 миллион сомонӣ баробар шудааст. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҷлиси олӣ бо мақсади таъмини рушди устувор, татбиқи ҳадафи чоруми стратегияи саноатикунонии мамлакат солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат эълон карда шуд. дар самти ҳифзи иҷтимоӣ аҳолӣ пешниҳод шуд ки музди
музди меҳнати хизматчони ҳарбӣ аз 1 январи соли 2022 25% ва дигар кормандони ин гуна мақомот 20% зиёд карда шавад. Бо ин мақсад аз 1 июл музди меҳнати кормандони ҳокимияти давлатӣ, соҳаҳои фарҳанг ва стипендияҳо 20% зиёд гардида, ҳамзамон аз 1 июли соли 2022 нафақаи ятимони курд 25% афзоиш дода мешавад. Бо чунин ҳадафҳо маоши ҳадди аққал дар мамлакат то ба 50% бештар гардонда хоҳад шуд. дар маҷмӯъ паёми солонаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои аъзои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, маҷлиси миллӣ, вакилони маҷлиси намояндагон ва роҳбарони сохторҳои давлативу кулли ҷомеа роҳнамои мукаммали фаъолиятро муайян намуда, стратегияи баланд бардоштани сатҳи некоҳолии мардуми тоҷикистон, сарчашмаҳои маблағгузорӣ, татбиқи барномавии нақшаҳои рушди иқтисодии мамлакат, идоракунии самаранок ва роҳҳои таъмини афзалиятҳои кишвар чун муҳимтарин мавзӯъҳо баррасӣ гардиданд, ки ҳамаи он ба баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ нигаронида шудааст. дар ин замина ба бонки миллӣ, бонкҳои давлатӣ ва дигар ташкилотҳои қарзӣ барои ҳар сол афзоиш додани қарзҳо ва ба 30 миллиард сомонӣ расонидани он супориш дода шуд. дар ҷараёни таҳлил ва натиҷагирӣ аз фаъолиятҳо дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон зикр шуд, ки дар даврони соҳибистиқлолӣ дар мамлакат 2360 корхонаи саноатӣ ба қайд гирифта шудааст. танҳо дар давоми соли 2021 256 коргоҳу корхонаи нави саноатӣ бо 2500 ҷойи нави корӣ фаъол шудааст. ба ҳукумати мамлакат дар ин маврид супориш дода шуд, ки барои ҷалби сармояи хориҷӣ ва мустақим чораҷӯӣ карда шуда, зарур аст, ки ҳаҷми он нисбат ба маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ бештар карда шавад. ҷиҳати рушди соҳаи пилапарварӣ ва шоҳиву атласу адрасбофӣ, ки барои таъсиси ҳазорҳо ҷойи нави корӣ бахусус барои занону бонувон имконият медиҳад, сохтору мақомоти дахлдорро зарур аст, ки истифодаи самараноки имкониятҳои мавҷударо таъмин намоянд. дар робита ба ин, замини тӯҷзорҳо ба муддати 10 сол аз пардохти андози ягонаи замин, инчунин шахсони ҳуқуқие, ки ба коркарди пилла ва истеҳсоли матоъҳои шоҳӣ, атласу адрас ва дигар маснуоти бофандагии дастӣ машғуланд, аз пардохти андозҳо пурра озод карда шаванд. мавҷудияти иқтидорҳои фаровонии энергетикии мамлакат аз ҷумлаи омилҳои калидии рушди соҳаи саноат ба ҳисоб мераванд. ҳоло барои рушди минбаъдаи соҳа татбиқи 18 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи 16,6 миллиард сомонӣ амалӣ гардида истодааст. имрӯз дар кишвари мо 98% нерӯи барқ аз манбаъҳои барқароршавандаи энергия, яъне асосан бо истифода аз нерӯи об истеҳсол гардида. тоҷикистон аз рӯи истеҳсоли энергияи сабз шашум кишвари пешсафи сайёра мебошад. дар самти раҳои аз бунбасти коммуникатсионӣ дар баробари татбиқи дигар лоиҳаҳо, шурӯъ аз соли 2022 дар маҷмӯъ дар 5 соли оянда дар заминаи лоиҳаҳои роҳсозӣ, таҷдиди роҳи Гулистон, Фархор, Ҷалолиддини Балхӣ, Қубодиёну Шаҳритӯз ва як қатор дигар лоиҳаҳо дар вилояти Суғд оғоз гардида, дар давоми солҳои 2022-2026 зиёда аз 1000 километр роҳҳои мошингард, 53 пул, 7 нақб ва 5 долони зидди тарма бунёд карда мешавад, ки қисми зиёди онҳо дорои сатҳи байналмилалӣ мебошанд. дар паёми навбатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, кулли масоили ҳалталаби ҷомеа ва роҳҳои рушди босубот дақиқ матраҳ шуда, тадбирҳо дар роҳи зиёд шудани гардиши савдои хориҷӣ, истеҳсоли молҳои ватании содиротӣ ва дигар нақшаҳо барои болоравии сатҳи зист дар ҷумҳурӣ дар қатори тамоюл ва хусусиятҳои мушаххаси рушди ҷаҳони муосир баррасӣ гардиданд, ки нишондиҳандаҳои он аз ҷониби ҷомеа чун дастурамал истифода мегарданд.